Салом алейкум мардами Instagram, TikTok, подписчико, шиносо, хештаворо ҳама каза хулосан созен хубен. Дар киҷоем ноҳияи восе ҷамоати Худои Раҷабов деҳаи Нонҷема сақаворем. Яъне ки наздик ба Кулоба, яъне ки дохил ба восе мешавад. Аз аминҷа ба вокзали Кулоба 5 сомон ба мошин роҳай. Видеоро обзор мекунам. Дар умум 8 сотиқ замин барои 5 дар хона бетон рехтагӣ тайёр. Обзорш мекунам, бинен. Масъалаи ҳуҷҷатош дар ҳамин маҳалла дӯстон дохили ҳар як хонада об ҳастад. Баъдан масъалаи масҷид, мактаб ё муқаддури нест. Хулоса дар маҳалла доранд. Обзорро бинен бачаҳо, бовар кунед, гарани маъқул мешавад. Чӣ мегӯм? Дар видео якта лайк кунед, дар канал подписатсия кунед. Саудо ТВ дар хизмати шумо дӯстон. Ай шумо лайк поделитсия ва подписатсия, ай ма хонаҳои арзон аз ноҳияи восе. Обзорро бинен. Дӯстои азиз, инами ҳавлии мо, ина маҳалла. Раҳо ҳама шебем пушпон ностӣ. Ина дӯстон дарвозаи хишру. Дар умум дӯстои гиромӣ 8 сотиқ хай, гирдаш понности маҳкам, аммо тараф камтар мондагӣ хай, хона ки мекунам, баъдан маҳкам мешавад бачаи азиз. Ина дӯстон нигоҳ кунед ака. Дар инҷа барои хонаи 9 ба 3 бетон рехтагӣ. Як хона, ду хона, се хона, 4 хона ага бетон рехтагӣ. Дохилош пур кардагӣ тайёр дӯстони азиз. Ина ҳолат, ина нигоҳ кунед. 7 ёки 8 рияд смен блок завор гирифтагӣ. Ҳуҷҷатош қонуну қоидаш қатӣ. Савдои созро дӯстони азиз. Ина марамат. Ай мо навор карданай аз шумо тамошо ва интихоба халёлӣ кардан. Ина дӯстон. Ина ми ҳолат хулоса. 8 сотиқ. Ма дар бораи нархш як маълумот батам, баъд видеоро дӯстон ҷамъбас кунем. Дӯстои азиз, нархи хона 140 000 сомон. Ак ма хона ном мебарам. 140 000 сом бо савдо дора. Аз номи Саудо ТВ занг занед, масъя кунед, бигирендаш. Лайкҳоро монед, подписатсия кунед, комментария кунед, ай ки ҷо хона дар корай. Рақамҳои соҳибхона дар рӯи экранатон бурмагиай. Соҳибхона мегзорум, занг бизанед, масъя кунед, бигиред хонаро бачако. Зинда бошед, раҳмат ки моро тамошо мекунед. Салом алейкум дӯстони азиз. Кадоми шумо хона, квартираҳои фурӯш доред, пас ба мо муроҷиат кунед. Навораи мо дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram паҳн мешавад ки ҳар рӯза навор дорем бачаҳо азиз. Омада хонаҳотона профессионали навор мекунем, профессионали монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. WhatsApp мо дар рӯи экрани шумо, YouTube, TikTok, Instagram дар хизмати шумо. Савдо дар Саудо ТВ дӯстони азиз.